орзум бидай кӯдакӣ пеши пеши одамошам ай рӯи фарзандошам хела азоб кашидочам инак даву чаҷон ма дилбардорӣ мекардотам ай Россия чанд солай занг намезананда акам якай дигарим Толибҷон акам ном дора ба меҳрубонӣ очам калон кар ҳардаи мора кӯдак бидим ма дидим ҳамсоямон велик дора оча дадам биген барои ма велик биёра кӯдак бидим беақл охи дадам сум надора ки ма да велик хара биген акаҳом биёра неки акаҳои ма айму хабардор набудан уже уво калонан модаршон дар кор набудан отам ноумед накар қарз када велик харид ма очам ашкош мерехтак вақте медид шоди ома очаҷон тоқат ки камтарак ма калон мешам бачаи баномусум ма пеши одаму мешам дарди дили фақиру вазбинай сумдор надидай шиками сумдор серай да ҳаёт гишна нашидай назари мо ба дунё тамоман асло дигарай модари марди фақир ҳар рӯз ди чашмошон тарай насиҳат мекард очам хайрандеш мактаб ба буд ку то 11 хон бачам падар татӣ ба обрӯку ма хостум тез калоншам пеши пеши ё тамошам синфи нӯҳа буд кунум сӯи дишам беравоншам модарам душанбе да коллеҷ дохил шидим 2 сол хондум орзуи кӯдакӣ ма дар дилам ҳамихе мондум буд кардым донишгоҳра кофтум ма чанд ҷои кора неки суми теҷикидам ма да худ намиёра бо рафтум ма хона монзора кардим очаҷон ма да билет бихарен сӯи ғарибӣ равон ма омадим ма ғарибӣ дахнакӣ кор мекофтум яхел вақт рӯзеш мешид номи хӯрдан намеёфтум неки умеду бахтим намешканум ма сарсахтим номуз кардим омадум кор меёвум ма хушбахтим барое ки модарам ҳама вақт дуош қатимай очам ҷону ҷигармай ӯ тамоми зиндагимай ина 2 сол мешава шукри худо ма кор менум ризқу рӯзӣ ма ёфтум либосома ма бор менум очаҷон интизорша хайрандеши ту миёя ота дар рӯи кадмон мекашим дашимо ҷоя неке тақдир золимай мо ба саводу олимай вирусай гиҷомад ғаму дарди ма қатимай раҳора маҳкам кардан очаҷон битони бахшма падарҷонай шуморам узр мерезону машкма оча ноумед нашав хайрандеши ту миёя отаҷон ғамгин нашед мерезум дашимо ҷоя оча бибахшед мара гар шумора гӯш накардам 2 сол меша шумора ай пеши ё гӯш накардам модарам аш маре